ҳамтон салом алайкум дӯстони, шумо дар канали Taj Авто қарор доред. Бародаро, имрӯз шуморо аз нарх номаи мошинбозори Хуҷанд бохабар месозем. Ба канал обуна шавед ва лайк маонамро фаромӯш накунед. Бародаро, рафтем. Ина бародаро маърумад BMW X5 соли 2003, мотори 3 бензини. Бародаро, мошина авзор мекунем, хушрӯй нигоҳ кунед. Латои балон диск нав. Бародаро, 4 электропакет, мультирул, коробка автомат, салоно кожа. Бародаро, мошин памай сидени лифт, шумка шудиги мошин. Бародаро, на ҳолати салони қафои мошин. Бародаро, монитор дора. Бародаро, потолоки сиёҳ. нарха бошад бародаро 90 000 сом мутасиам. мошин боз савдо мешавад. рақами телефон барои маълумот 90 959 05 05. се дизели бидаст. бародаро, се дизели. не бародаро, агар ки мақбул шуд ба ин номер занг мезанед, мошин боз савдо мешавад. марҳамат. ина бародаро маълумот Opel Ashka Caravan солаш чанд гуфтед? соли 2009, мотори 1.9 дизел. бародаро, мошин авзор мекунем, худ шурӯй нигоҳ кунед. рафтем. бародаро, ҳаватҳои балон диск миёна. бародаро, 4 электропакет, коробка механика, салонош лахта. бародаро, кожа даст. салонош кожа. марҳамат. қафои мошин радамдо гузарем. нархша бародаро 70 000 сом мутасиам. мошин боз савдо мешавад. рақами телефон барои маълумот 92 884 94 28. ина бародаро, агар ки мақбул шуд ба ин номер занг мезанед, мошин боз савдо мешавад. марҳамат. ина бародаро маълумот Mercedes 124 соли 92, мотори 2 дизели. бародаро, мошин авзор мекунем, хушрӯй нигоҳ кунед. ҳолати диск балон, ҳолати салон мошин, коробка механика, салоно лахта. нарха бошад бародаро 27 000 сом мутасиам. мошин боз савдо мешавад. рақами телефон барои маълумот 93 735 02 00. ина бародаро, агар ки мақбул шуд ба ин номер занг мезанем, мошин боз савдо мешавад. марҳамат. ина бародаро маълумот Hyundai Grande соли 2011, мотори 2.4 бензини. бародаро, мошин авзор мекунем, хушрӯй нигоҳ кунед. ҳолати балон диск нав. бародаро, дута дай без ключови даст. бародаро, 4 электропакет, мультирул, коробка автомат, сиденьё лифт, салоно кожа. бародаро, документош хина состав документош утилизация техасмо турдора. бародаро, нархаш 115 000 сом. мошин боз савдо мешавад. рақами телефон барои маълумот 92 919 33 33. ина бародаро, агар ки мақбул шуд
ба ин номеро занг мезанед, мошин боз савдо мешавад. Марҳамат. Ина бародарон маърамат Мерседес сечка соли 98 мотори 2 газ бензин бародарон. Мошина озор мекунед, хуш шуро нигоҳ кунед. Латҳои балон диск нав бародарон. Олати салони мошин бародарон. Коробка механика пробега 34000 салону латта люк дора бародарон. Олати қафои салони мошин. Техосмотр утилизация тонировка 1 сола бародарон. Маърамат. Нархаша 90000 сом тасиён. Мошин боз савдо мешавад бародарон. Рақами телефон барои маълумот 92 750 48 70 98 916 95 72. Мошин бародарон дуруни шаҳр кони бодон гаштагӣ. Маърамат агар ки мақбул шуд занг мезанед. Мошин боз савдо мешавад. Ина бародарон маърамат Мерседес сечка соли 99 мотори 2 бензин бародарон. Мошин абзор мекунад, хуш шуд. Латҳои балон диск нав бародарон. Коробка механика салону лата пробега 211000. Нарх чанд гуфтасе? Нархаш. Нарха бошад бародарон 75000 сом мошин боз савдо мешавад. Рақами телефон барои маълумот. Ҳам пешаш мо. Нӯҳсуда 18 17 70 63 92 17 70 63. Ина бародарон агар ки мақбул шуд ба ин номеро занг мезанед, мошин боз савдо мешавад. Маърамат. Ина бародарон маълумот Opel Astra G соли 2002 мотори 1.6 газ бензин бародарон. Мошина авзор мекунад, хуш шуро нигоҳ. Олати балон диск. Дута электропакет. Коробкаш механика, салону лата. Олати салони қафои мошин бародарон. Нарха бошад бародарон 70000 сом даст. Мошин боз савдо мешавад. Рақами телефон барои маълумот 98 200 0505. Ина бародарон агар ки мақбул шуд ба ин номеро занг мезанед, мошин боз савдо мешавад. Маърамат. Ина бародарон маълумот Opel Ashka Caravan соли 2009 мотори 1.6 газ бензин бародарон. Мошина авзор мекунад, хуш шуро нигоҳ кунед. Олати балон диск нав бародарон. Мошин вагон мебудад. 4 электропакет. Коробка механика мультирул салону лата. Олати салони мошин.
нархи бошад бародаро 82000 сом гуфтасиям мошин боз савдо мешавад. Рақамои телефон барои маълумот 92 762 1213 бародаро занг мезанед. Ина бародаро маълумот Mercedes H-ка соли 99 мотори 2.4 бензини бародаро мошин авзо мекунам хушурин ё. Бензин гуфтам. Коробка автомат. Пробегаш 145000 салоно лат бародаро. Narx çantası. Narx бошад бародаро 115000 сом мошин боз савдо мешавад. 92 рақамои телефон барои маълумот 92 983 25 60 занг мезанем бародаро. Ина бародаро маълумот Toyota Camry соли 2010 мотори 2.5 бензини бародаро мошин авзо мекунам хушурин ё. Вот и баллон диск. Здесь салоне мошин бародаро 4 электропакет монтиру коробка автомат салону кожа чехоли шикаштиги олди қафои мошин. Шампур. Нархи бошад бародаро 68000 сом мошин боз савдо мешавад. Рақамои телефон барои маълумот 92 780 3070 занг мезанем бародаро маълумот. Ина бародаро маълумот Toyota Veil солаш 2014 соли 2014 мотори 2.4 турбо бо. Ина маълумот бародаро мошин авзо мекунам хушурин ё. Мошин вагон даст бародаро ҳолати баллон диск нав бародаро без ключои дасту 4 электропакет мультирул коробка автомат салону лахтар даст бародаро ҳолати қафои мошин электронно мечиҳед маълумот бародаро дута дари қафош электронно маълумот нархаш чанд пул мекун? ина бародаро нархаш боша 135000 сом мошин боз савдо мешавад. Рақамои телефон барои маълумот 99 299 90 00. Бародаро агар ки мақбул шуд ба ин номер занг мезанед мошин боз савдо мешавад.